билетҳои арзон гуфта 5800 сомон мо дар назар дорем. бугӯй ман сразу дига ҷо кор бурам, и хеле мумкин нестай. меган 1 июн аэропортҳо маҳкам мешаванд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо соф савдо бошед. офиси соф савдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо имрӯза навор монда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем ва як ахбороти дигара ба шумо пешниҳод мегардонем. қоидаҳои нав барои вуруди шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия. як гурӯҳ роҳ дода намешаванд. мо дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. талаботҳои нави вуруд ба истиснои шаҳрвандони Беларус ба ҳамаи шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла зодагони Тоҷикистон дахл дорад. дар Русия қонуни наве тасвиб шуд, ки муҳоҷиронро муваззаф мекунад ҳангоми вуруд аз муоинаи тиббӣ гузашта сабти изи ангушт кунанд. шӯрои Федератсияи Россия бастаи қонунҳоеро тасдиқ кард, ки санҷиши ҳатмии саломатии ҳар як муҳоҷиронро талаб мекунад. гурӯҳи муайяни шаҳрвандони хориҷӣ, ки аз ин расмиёт озод карда шудагӣ ҳастанд, яъне аз ҳамин талаботи Федератсияи Россия озод мебошанд, кӯдакони то синни 6 сола мебошанд ва баъдан шаҳрвандони Беларусия. ва мо гуфтем, ки як гурӯҳу шахсони дигар ронда мешаванд аз Федератсияи Россия ва ё ки ворид карда наметавонанд ҳамун шахсиятҳоро ба дохили Россия. и ҳамун шахсиятҳое мебошанд, ки бемориҳои хатарнок доранд. дар ҳолате ки агар вориди Россиярам шуданд, бояд аз инҷа пас ҳар як шаҳрванди хориҷие, ки вориди Россия мешавад, аз муоинаи тиббӣ дар 30 рӯз 2 маротиба бигзара. ва агар бемориҳои хатарноки дар ӯ пайдо гардид, ҳатман аз қаламрави яъне Федератсияи Россия ронда мешавад. бемориҳои хатарнок гуфта инчунин дариҷа қайд кардагӣ ҳастанд, ки нашъамандӣ ташхис карда мешавад. мисол мегирем шахсиятҳое, ки наша истифода мекунанд ё ки банк мегем ин чизоро истифода мекунанд, ин гуна шахсиятҳо ҳам низ аз қаламрави Федератсияи Россия ронда мешаванд. ва ин шахсиятҳо барои ҷомеаи Федератсияи Россия шахсиятҳои хатарнок ба ҳисоб мерафтанд шаҳрвандои хориҷӣ. ва ҳукумати Федератсияи Россия ба ҳамаи шаҳрвандон қайд намуда гуфт, ки қабули чунин қонун сатҳи амнияти санитариро баланд бардошта ба яке аз унсурҳои таҳкими амнияти миллии Русия табдил меёбад. оила тиҷаи нависад: салом алейкум ака, мо дар Хуҷанд қарор дорем. мо нарафта метавонем ба ҳамон ширкат кор баравем ё бояд ки равем? ширкати пик модули сохтмонии Федератсияи Россияро, ки мо дар ду барномамон аллакай қайд намудем, вай адресаш дар шаҳри Душанбе мебошад ва шахсиятҳое, ки дар Душанбе қарор доранд, ҳамун шахсиятҳо метавонистанд, ки ба ҳамун адрес рафта муроҷиат кунанд, барои номнавис кардан хичона ба қайд бигиранд. ва як чизи дигарам дар инҷа қайд мекунем: дар ҳоле ки шумо ҳуҷҷатотонро пешниҳод мекунед ё ки хитона номнавис мекунед дар уҷа, баъдан баъди ҳамун рӯйхат пуршидан аъзои комиссия махсус одаморо интихоб мекунад. ҳама шахсиятҳое, ки номошона менависанд, увора ҳамаша намебаранд. аз байни ҳамун номнавискардагиҳо аъзои комиссияи ҳамун ширкати сохтмонии пик модул худаш интихоб мекунад, баъдан ҳамун интихобкардагиҳошона ба Федератсияи Россия мебаранд. рустам қобилов нависад: салом Сорбон, овозат хаста нагарда. рӯзи 27 июн додарам ба шаҳри Перм парид. билеташ 5800 сомон гирифт. ҳамаш соз. дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованд шуморо ҳам дар паноҳи худо бошед ва бигзор ҳама шахсиятҳо ҳамихе билетҳои арзон дастрас кунанд. билетҳои арзон гуфта 5800 сомон мо дар назар дорем. ва ба чӣ хотир арзон гуфтаистем? ба хотире, ки рӯзеш буд одамо билета 10,000 15,000 харидорӣ мекарданд. бекова нависад: салом акай Сорбон, ростай меган 1 июн аэропортҳо маҳкам мешаванд? ростай ҳамин саволи ман дар ҷавоб медодӣ. июн гузашт, бучид июл медрояд. агар маҳкам мешид, яка маҳкам мешид. ё июл навистани бидаита июн нависонда. фирӯзаи фахриддин нависад: акай Сорбон, салом. саволи ман дар ҷавоб тен. ман бо писарам назди шавҳарам ба Русия меравам. мегам бояд шавҳарам давернес рӯй кунам. мешавад ман бо телефон чизои лозима рӯй кунам
мешавад вай аз он ҷо чӣ хел рӯй кунад? Давернса илтимос ҷавоб диҳед. Давернса через почта рӯй мекунад. Дар ҳамон ҷое ки шумо қарор доред, то есть дар ҳамон ҷое ки шавҳари шумо қарор дорад, через почтаи ҳамонҷа факс хати равон мекунад давернса. Нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. Валиев нависта: акай Сорбон, шумо наметонед, агар ма даниёи паспорт мамонам, дар комментария шумо метонед проверкаш кунед депор ҳастам ё ки не. Не, мутаассифона ман наметонам проверка кардан барои депорт будан ё ки депорт набудан. Файзуллоев нависта: 6 моҳ сохти ғулом бепул кор мекунӣ. Хато фаҳмидӣ бародар. 6 моҳ ба хотири кор мекунӣ дар ӯ ширкати Пик Модул ки ӯ билети тира бепул ай ҳисоби худаш, ай ҳисоби ҳам корхона билета харидорӣ мекуна, тира гирифта мебара ва тира ба ҷои кор таъмин мекуна. ҳар моҳ 56 000 рубл ойликат мета ва аз ҷои хобам низ таъминат мекуна, аз документ низ таъминат мекуна. барои ана ҳамин қадар аз ходои худша бировардан, ҳар як шахсияте ки ба ҳамин ширкат кор мерава бояд 6 моҳ кор куна. Аввал 6 моҳ кор мекунӣ, ту музди маош мегирӣ, ҷои хоб дорӣ, документ дорӣ, ҳама чӣ дорӣ. баъди 6 моҳ аллакай ба ихтиёри худат мешавад. Ту бихоҳӣ дальши кор мекунӣ, нахоҳӣ кора бас мекунӣ, ягон ҷои дига мераи кор мекунӣ. ва ин хел агар шумо ба ҳамин ширкат номнавис кунед, Россия бурен, бугӯй ман сразу дига ҷо кор бурам, ин хеле мумкин нестай. Ғоиб Назаров нависад: салом алейкум акай Сорбон, ҳамин шумо барномаҳоро дар ҷои корутон мекунед? Бале бародар, дар ҷои кор мо ба навор мегирем. ҳама чӣ тивей нависад. Не ки акая чӣ комментария хонди дар ҳамин наворот. Интернет безлимитай, гуфти ҳамон мардак. Бале бародар, дар навори гузашта фикр накунам зиёдаи 50 та комментария хондем ки видеомон қариб 25 минут шид. фикр мекунам ӯ видео бисёр чизои даркориро ба шумо мефаҳмонад. Бидурен тамошо кунед, агар касое ки дидагӣ набошад ин видеои динагира, чунки мо ба ҳар намуд саволҳои ҳар гуна мақсад як хел саволҳо рафтагӣ нест, ҳар намуда ҷавоб додагӣ ҳастем. бисёри нафарот метавонед ки ҳамҷа ба саволҳои хатон ҷавоб бигиред. видеои динагира тамошо кунед. Федя нависта: акай Сорбон, ин номерои ширкати Пик Модул кор намекунад ку? бародари азиз, дар ҳамҷа ма адресшам гуфтагиам, агар хато накунам кӯчаи Айни 121 буд, ё ки ҳамун видеои динагира як бори дига бида, ҳамҷа адреси параша гуфтагӣ ҳастам. Фарух нависад: салом Сорбон, сози раҳмат ки ҳамин қадар маълумотҳоро барои мо мерасонем. ба баъзе сагҳо аҳамият натаҳ, агар одам мебуданд ай пушти экран катагӣ намекарданд, суме ки ай ютуб меёбӣ ҳалолат буд, ин ҳамаш ай пушти меҳнат. вақте ки сумтай картат гирифтӣ, 1 килограмм устухон барои сагҳо низ бигир, вақте ки мелаханд устухона метишон халб мекунанд. обод бошед додар. бародари азиз, худованд худаш ҳамаро саришта мекунад. меган ин ростай ва ҳар касе ки нисбати мо ягон ғараз дора, ягон сухани бад мега, моро ба худованд миспорем. тамом. қаҳорзода Ҷамшед намисад: салом акай Сорбон, овоз хаста набоша. акай ҳозир билети поезд мефурӯшам, пешакӣ раҳмат. не бародари азиз, шурӯъ карда ба фикрам пас аз 10 ё ки 5 моҳи июл бо ягон ахбороти дигар дар ин маврид мешавад. барое ки гуфтагиянд аз 15 июл бояд оғоз шава сафари анамин поездҳо ба Федератсияи Россия. Про нависад: салом ака, граница кушодагии билетҳо чанд сум? граница гуфта роҳҳои заминиро дар назар дошта бошӣ кушода нестай. танҳо бо тавассути ҳавопаймо айни ҳол ба давлатҳое ки парвозо кушода шудагиянд ҳавопаймо қати рафта мешавад. тамом. Музаффар нависад: дурӯғай, пулша наметиҳанд, ҳар бор ин кор мекунед, бовар накунед. ин ҳамун ширкати Пик Модула дар назар дора. ман намедонам ки ӯ дурӯғай ё ки ростай. ира бояд шумо бидонед, ҳар як шахсияте ки дар Россия шумо хубтар медонед. айма тавсия додан, яъне ки ман ҳеҷ каса маҷбур кардагӣ нестам брен ба ҳамин ширкат кор кунед. ман танҳо ахборота пешниҳод кардагӣ ҳастам ва роҳи осони Россия рафтана ба шумо гуфтам бо тариқи ҳамин ширкат. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шед, видеоҳои нави моро интизор бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.